марҳамат Фарҳод бигӯяд ки ҳолати кор дар корзори нангу номус дар кадом сатҳ қарор дорад? ташаккури зиёд ҳамкорони азиз. ҳоло ҷое ки мо қарор дорем инҷо сарбанди ин иншоот, ин кохи муҳташами нур нерӯгоҳи барқи оби Роғун аст ки тибқи лоиҳа баландии он 335 метрро ташкил медиҳад. чун дар рӯзи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем, қобили зикр аст бигӯем ки воқеан бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ин корзори нангу номус дастоварди сирф замони соҳибистиқлолӣ аст ки дар саргаҳи бунёди он, дар саргаҳи ин иқдоми наҷибу беназир шахсияти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор мегирад. ва ҳамон гуна ки иттилоъ доред, медонед, пайваста ҷараёни сохтмони ин иншооти азим таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. бояд бигӯем ки бунёди нерӯгоҳ яку якбора ба чанд ҳадафи миллии мо мусоидат мекунад ба рушди он, аз ҷумла ба дастрасӣ ба таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва ба рушди босуръати саноаткунонии мамлакат. ҳамзамон мутахассисони соҳаи сайёҳӣ изҳор медоранд ки дар мавзее ки обанбор аст, об ҷамъ мешавад пас аз бунёди нерӯгоҳ, инҷо як мавзеи хуби сайёҳӣ метавонад бошад ки дар инҷо сайёҳони дохиливу хориҷӣ ташриф оранд ва дидан намоянд. Роғун барои мардуми шарафманди Тоҷикистон сохтмони сарнавиштсоз, майдони нангу номус ва ҷабҳаи заҳмати ҷавонмардона мебошад. Роғун ояндаи ободи халқи тоҷик, сари баланду рӯи сурхи ҳар як фарди ватан ва кафили болоравии нуфузу обрӯи давлати озоду соҳибихтиёри тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ аст. дар ин ҷо аз як сӯ садои куфтани оҳан ба гӯш мерасад, аз сӯи дигар чашм аз завқи беандоза намехоҳад нигоҳро аз ғайрати сохтмончиён ки дар шӯълаи корҳои васлгарии кафширгарон акс мешавад ба дигар субарад. мехоҳад ин нурро ки омили равшанӣ ва гармии ҳар як хонаи тоҷик мешавад бо завқ тамошо кунад. аз сӯи дигар диққати касро садои техникаҳои корӣ ва бо завқ идора намудани онҳо аз ҷониби ҷавонон мебарад. бемуҳобо заҳмати онҳо шоистаи таҳсин аст. воқеан нерӯгоҳи барқи обии Роғун нерӯгоҳи аср аст, иншооти ниҳоят бузург ва кохи муҳташами нур аст ки бидуни шак метавон гуфт ки ояндаи давлату миллати тоҷик ба бунёди ин нерӯгоҳ сахт марбут аст. ва бинандагони гиромӣ, ҳоло ҷое ки мо қарор дорем ёнаи кӯҳии қисмати болоии нақби обпардои С4 мебошад ки ҳамон гуна ки мебинед дар ин ҷо мутахассисон нахуст бо техникаҳои махсус канораи кӯҳро мекананд, ҳамвор мекунанд барои пошидани маҳлули битонӣ ва сипас тавре ки мебинед дигар мутахассисон дар канораи кӯҳ бо панҷараҳои металлӣ панҷарабандӣ мекунанд канораи кӯҳро барои мустаҳкам шудан ва пас аз он бошад анкерҳои филизӣ мегузоранд то ин ки канораи кӯҳ мустаҳкам шавад. ҳоло агар дар ин ҷо мутахассисон иҷозат диҳанд ва моро дар ин сафар муҳандисон низ ҳамроҳӣ доранд, иҷозат диҳанд, бо иҷозати онҳо ман низ як саҳми худро бо мех задани як анкер ҳам бошад мегузорам дар ин иншооти воқеан сарнавиштсози миллати тоҷик. воқеан канори кӯҳ сахт аст, хеле сангин аст, аммо сарфи назар аз ин мушкилиҳо мутахассисони мо бо ғайрати дучанд амарӯза кор мекунанд ва дасти созандаи худро дар тақдири ояндаи давлату миллати тоҷик мегузоранд ва воқеан бидуни шубҳа метавон гуфт ки иншооти аср кохи нур, яъне бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба заҳмати ҳар як мутахассисе ки дар ин ҷо саҳм мегузорад вобастагии калон дорад ва бо итминон метавон гуфт ки заҳмати инҳо дар саҳифаҳои таърих сабт мегардад. бинандагони гиромӣ, ҳоло ҳарчанд дар ин ҷо суҳбатҳо ростан низ мушкил аст, вале мо аз фурсат истифода мекунем бо сохтмончи Саидвалӣ суҳбат мекунем. мо дар ин ҷо машғул ҳастем. мо дар қитъаи
бехатари кӯҳҳо дар нерӯгоҳи барқи обӣ кор мекунем, фаъолият мекунем. хоб дар ин ҷо кор мушкил нест. бехатарӣ айрӯи қоида ва қонун иҷро карда мешавад. хоб дар ҳамин қитъае ки шумо мебинед, барои бехатарии ҳамин кӯҳӣ мо сеткабандӣ мекунем бо ресмонҳои махсус. худро овозун карда барои халқу миллати худ хизмат сарбармона карда истодаем. воқеан ин аз ҳамон заҳматқаринии мардуми тоҷик, аз ҳамон пуртоқатии мардуми тоҷик далолат мекунад, огоҳӣ медиҳад. дар мавзеи сохтмони нерӯгоҳ чӣ дар иншооти рӯизаминӣ ва чӣ дар иншооти зеризаминӣ, иншоот дар фарози кӯҳ ва дохили нақбҳо, авҷгирии корҳо аз рӯи нақшаи генералии сохтмон ба кас рӯҳияи фараҳмандиву болидагӣ мебахшад. суръати тези покунии қабати замин, бетонгирӣ, хобонидани сангу шағал дар сарбанди асосӣ, торупудсозии арматурҳо, корҳои сементатсионӣ ва анкергузорӣ дар нақбҳои сохтмонию нақлиётӣ, иншооти обрасон ва обпарто, кандану ҳамвор намудани қабати кӯҳ, ҳаракати беисти техникаву механизм дар ҳама гӯшаву канори нерӯгоҳ ки ба таври шабонарӯзӣ идома меёбад, аз фароҳам будани шароит, пайваста таъмин гардидани масолиҳи сохтмонӣ, мавҷудияти техникаву механизми зарурӣ ва ҳисси масъулияти сохтмончиён шаҳодат медиҳад. ҳоло бо муҳандиси ҳамин минтақа суҳбат меорем ва аз рафти корҳо ҳамроҳ огоҳ мешавем. ман ғозию ҷамолиддин, муҳандиси ҳамин қидаи Сарбанд. чӣ хеле ки шумо мебинед, дар қидаи Сарбанд корҳо бор маром идома ёфта истодааст. чӣ қадар корҳои дигар барои ба сомон расонидани ё ин ки ба анҷом расонидани ҳамин минтақаи корӣ боқӣ мондааст? дар минтақа корҳои бетонрезӣ қисман ба анҷом расидааст. ҳоло чӣ хеле ки шумо мебинед, як қисми ками кори бетонрезӣ мондааст халос. ҳамин қитъа кадом вазифаро дар ҳамин иншоот иҷро мекунад? ин яке аз қисми асосии иншоот мебошад. яъне ядрои Сарбанд ҳамин аз қисми асосии Сарбанд ҳамин аст. обе ки аз берун меояд, аз ин ҷо намегузарад. инҷа қисми асосӣ аст ки обро намегузаронад. аз ҳамин ҷо об хафо гашта меравад. қисми пеши обанбор. ҳолати захирашавӣ об аз ҳамин ҷо сар мешавад? бале, аз ҳамин ҷо сар мешавад. аз ин ҷо дигар об ба тарафи пеш намеравад, фақат гашта ба хафо меравад. дар минтақаи ядрои Сарбанд корҳои тоза намудан, мустаҳкамсозиву бехатаргардонии соҳили чапу рости паҳлӯи кӯҳҳо тибқи лоиҳа иҷро гардида, дар ҳаҷми беш аз 3 миллион метри мукааб корҳои заминӣ ба анҷом расонида шуданд ва корҳои зери таҳкурсии бетони шибашаванда оғоз гардиданд. имрӯз сохтмончиён ба тоза кардани замини минтақаи ядрои Сарбанд машғул ҳастанд ва пас аз он хобонидани бетон шурӯъ мешавад. дар муҳлати 5 моҳ хобонидани бетони шибашавандаи таҳкурсии ядрои Сарбанд дар ҳаҷми 268 000 метри мукааб ба нақша гирифта шудааст ва ин кор ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монда мешавад. бо бовари том метавон изҳор дошт ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар самти расидан ба истиқлолияти энергетикии кишварамон саҳми бузург мегузорад ва бунёдгузорони ин кохи бошукӯҳи нур дар майдони заҳмати созанда арсаи нангу номуси миллӣ шуҷоату матонат ва эҳсоси гармӣ ватандӯстӣ нишон дода, рӯзи таърихӣ ба итмом расидани сохтмони онро барои мардуми тоҷик наздик месозанд. айни ҳол дар шахтаи рақами 1 корҳои анкергузорӣ аз пикети 2.04 то 2.09 корҳои анкергузорӣ ва мустаҳкамкунии анкергузорӣ рафта истодааст. дар маҷмӯъ дар басти шабонарӯзӣ 150 нафар кор мекунад. қариб 60-70% кормандонро мутахассисони ҷавон ташкил медиҳад. мо ҷавонон бо рӯҳу иродаи қавӣ дар иншооти бузурги аср кор ва фаъолият карда истодем бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ. суханҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатро сармашқи кори худ намуда дар расидан ба истиқлолияти энергетикӣ шаб рӯз кӯшиши заҳмат карда истодем. бинандагони гиромӣ, тавре ки шумо мушоҳида мекунед, ҳоло мо дар минтақаи дарвозаҳои садамавию таъмирии нақби обпартои рақами 4 нерӯгоҳи барқи обии Роғун қарор дорем ва тавре ки муҳандисон иттилоъ доданд,
дарозии нақб 1800 метр аст ва дар ин ҷо чуноне ки мебинед корҳои васлу насбнамоии арматураҳо ва оҳанҳои филизӣ ҳамзамон бетонрезӣ рафта истодааст ва тавре ки шумо мебинед қисми асосии кор аллакай дар болои нақб рафта истодааст. Барои он ки мо аз ҳолати воқеӣ огоҳ шавем, ҳоло ҳамроҳи наворбардор ва коргардон ба ҳамон қисмати ки дар он ҷо кор рафта истодааст меравем ва аз наздик ба ҳолати кор бо сохтмончиён шинос мешавем. моро ҳамроҳ бошед. тавре ки аз поён ишорат кардем ки дар қисмати болоии нақб корои банду васли оҳанҳои филизӣ ва арматурҳо рафта истодааст ва инак ҳолати воқеии корро аз наздик шинос шудем ки мутахассисони мо чӣ хел бо як ҷасорати том корҳои сангинро ба сомон мерасонанд ба хотири фардои дурахшони ин давлат, ин миллат. воқеан ҳар нафаре ки вориди фазои ин корзори нангу ору номус мегардад, як бовари томро ҳосил мекунад нисбати он ки воқеан ин иншооти аср аст, иншооти азим аст ва ба иродаи қавӣ, ба иродаи бисёр матини асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки бевосита ба таваҷҷӯҳи ин шахсияти абармарди таърихӣ нерӯгоҳ бунёд офта истодааст, як эҳтиром ё ин ки эътимоди хосро қоил мешавад. тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид мекунанд, роғон на танҳо манбаи нуру рӯшноӣ, балки санги маҳаки номуси миллӣ, шарти иқтидору пойдории давлат ва омили асосии таъмини амнияти миллат ва давлати Тоҷикистон мебошад. роғон корзори воқеии нангу номус, арсаи ҳақиқии корнамоию фидокории умумихалқӣ ба хотири ободӣ ва ояндаи дурахшони Тоҷикистони соҳибистиқлол аст.